салом алейкум бародаро 10 модели нав юфтагим дар борааш онгам мезанем лайк качқин подписаться фаромӯш накунем бачаҳо шумо телефонотонро биёрем болои сумтен мешавад хеле ам номере 907 89 18 18 шаҳри қурғонтепа телефонгузори кӯчаи баҳор меяд инҷа бачаҳо зохири бозори фаровон дукони 121 наи Samsung Galaxy S20 наиш 4000 сомон ай наиш Samsung Galaxy S20 5000 сомон ай наиш Galaxy S21 Plus ай бачаҳо 7000 сомон ай не iPhone 11 ай 128 гаш 5500 сомон ай на бачаҳо ҳамаи модели телефонҳо ҳастанд шумо телефонотонро биёрем болои сум бутен алиш мекунем метонтона бачаҳо гузори фаровон дукони 121 ба ҳозир телефонгузори кӯчаи баҳор даем бачаҳо номеро 907 89 18 18 шумо телефонотонро биёрем болои сум бутен мешавад наи на камтера ина 80 уфта бачаҳо ина 80 ина камераш тов мехира сини болуш ина кадом ина медона ина бачаҳо 80 камераш тов мехира Samsung Galaxy 80 мегӯянд 2200 сом не Galaxy 52 тадан камтера да нархиш 3300 сом бо арзон мешава ҳамаё документалния гарантия хати инаи Honor X8 2022 нархиш 3600 сом X8 2022 нав бурмадаги на бачаҳо телефонро бинен ҳамаи модели телефон аст шумо телефонотонро биёрем болои сумтен мешава бачаҳо ина тамошо кунед лайк подписатсияро фаромӯш накунед чӣ хеле телефони маъқулае дар камтера бинависед на S9 Plus гуфта буданд на S9 Plus нархиш 2000 сомон ай бо арзон мешавад S9 Plus ҳастаянш зур ай овда дар пештон мезанам ба бигирем бачаҳо ина любой модели телефон аст